Ассалому алейкум. Ҳозир мо оиди арақи бадан суҳбат мекунем. Пеш аз ин сар кардан боз як бори дигар таъкид мекунем ки ҳар як маводе ки мо омода мекунем, дар ин маводо ягон чиза мо яъне пешниҳоди тавсияҳоро аз пеши худ пешниҳод намекунем. Ин дар асоси ҳамин китобҳо маъхазое ки санҷида шудагианд. Дар асоси ҳамин мо оиди ҳар як иллат пешниҳод мекунем. айни ҳол бисёр ҳамин маводое ки мо тайёр кардастем дар асоси китоби хазинаи тибби қадим ҳаст ки уҷа бисёр як ба таври фаҳмо пешниҳод кардагия. Баъд аз бисёре аз асарҳои пешина оиди ҳар як иллат ҷамъоварӣ карда шудагия. Фақат ҳамин ки унҷа он меъёрҳо, он ҳамон яъне он чизҳои истифода шудагия ки ҳозир мо да ҳамон меъёрҳо истифода карда намешавад. яъне барои мо шумо нофаҳмо мо ҳамина ба ҳозира яъне чӣ қадар дар кадом меъёр миқдор гирифтан дар кор ба ҳамин ҳозира давоз мо пешниҳод мекунем. баъд беҳтарини ҳаморо мо интихоб мекунем ки ҳамон ҳам ба ҳар яки мо дастрас бошад, яъне натиҷаи хуб диҳад. ана ки оиди ҳамин арақи бадан ин як тарашҳои об аз масомҳои пӯсти бадан ба берун аст. баъд як чизи дигаре бо гуфтан дар кор ки бисёри иллатҳое ҳаст ки маҳз тавассути рондани арақ аз бадан ҳамон иллат ё сабук мешавад ё комилан айбайн меравад, яъне сиҳат мешавад. барои ҳамин мо ҳамин ҳозира мавзӯъро мо ба ду қисм ҷудо мекунем. айни ҳол мо дар ин хусус оиди нест кардани бадбӯии арақи бадан чӣ бояд кард то арақ аз бадан ҷорӣ гардад ва ё баръакс аз чӣ истифода кунем то арақи бадан қатъ гардад. ҳамина мо ба ду қисм ҷудо мекунем. аввал ҳамон пешниҳодоро мекунем ки яъне боиси арақ овардани бадан мешавад. яъне он чизое ки мо истифода мекунем, мегирему истифода мекунем оиди ҳамин ин ҳама пайвастҳои химиявӣ мебошад. не ки чизе ки мо пешниҳод мекунем ин ба таври табиӣ аст, ягон хел зарар ягон яъне ба бадан ягон хел зарар надорад. аз ҳамин гиёҳу растаниҳо истифода намешавад. хуб чӣ бояд кард? ҳар рӯз 10 грамм гули бобунаро ҷӯшонда обашро бо асал нӯшидан арақро меронад, яъне арақ меоварад. хӯрдани харбуза арақи баданро равон мекунад. барги карафси кӯҳиро куфта фишурда обашро гирифта 50 грамм бинӯшем, арақро меронад. 10 грамм пудинаи даштиро, ҳамин пудина ҳам даштӣ ҳам пудинаи хушкиш, барои ҳамин хушки обӣ, пудинаи хушке ки обӣ ай, ҳамин агар мо ҳозир пешниҳод кунем пудинаи хушка, вақте ки обиша мо агар яъне тарш агар мо пайдо кунем, ина ба миқдори 2 баробар гирифтан дар кор. фарз кардем агар аз ин агар 5 грамм бошад, аз тари ҳамон 10 грамм истифода кардан дар кор. ҳаминам боис мегардад барои арақ кардани бадан. хуб 10 грамм пудинаи даштиро дар об ҷӯшонида он обро бинӯшем, арақ меоварад. 5 грамм пудинаи хушки обиро куфта ё оби фишурдаи тозаи онро бо асал биошомем, арақ меоварад. ҳар рӯз 2-3 грамм тухми зағирро куфта бо об ошомидан арақро ҷорӣ мегардонад. агар аз он маҳрум бошед, 70 грамм равғани зайтунро бо шароб ва оби гарм ошомидан арақро меронад. 20 грамм кокутиро куфта бо анҷири хушк хӯрдан арақ меоварад. анакунун мо тавсияи қисми дура пешниҳод мекунем. гули садбарги сафедро куфта дар ҳамом гузошта бастан бадбӯи арақи баданро дафт мекунад ва онро хушбӯй мегардонад. самари арчаро куфта бандем, арақи баданро қатъ мекунад ва баданро қувват мебахшад. ҳар рӯз 5 грамм ҷамилака ҷамбилака меган, ҳамира дар об ҷӯшонида он обро нӯшидан. инчунин ана ҳамин ҷамилакро куфта ба мавзеи бадан ки арақи бадбӯ мекарда бошад гузошта бастан сиҳат мебахшад. барги тару тозаи зуфро куфта обашро гирифта ба он мавзеъҳои арақкунандаро агар бишӯем, арақро қатъ мекунад. боқӣ дар амони худованд бошед.